ҷамъоварии маҳсулоти полезӣ аз ҷумла тарбуз дар хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати Мирзо Турсунзодаи шаҳри Ҳисор бо маром идома дошта, айни замон кишоварзон маҳсули дастранҷи хешро ба бозор бароварда пешкаши сокинон намуда истодаанд. Заҳматкашони хоҷагии деҳқонии 20-солагии Истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 200 гектар замини дар ихтиёр доштаашон соли 2024 6 гектарашро тарбуз кишт намуда буданд. Бо нигоҳубини хуб ва ғизодиҳии саривақтӣ аллакай ҳосил пухта расидааст ва ҳамарӯза харидорон аз ин хоҷагии деҳқонӣ мувофиқи табъи худ маҳсулоти полезӣ аз ҷумла тарбузро бо нархи дастрас ба бозорҳои дохилӣ ва берун аз он содирот намуда истодаанд. Хоҷагии 20-солаги Истиқлолияти Тоҷикистон номер 1 дар майдони 6 гектар тарбуз киш карда, деҳқонон пурсамарона хизмат карда, деҳқонашонро ба нархи арзон ба бозорҳо пешбарӣ кардаанд. Айни ҳол ҳосиламон нағз. Ана халқи ма хурсанд ҳастанд ки мисол мана ҳамин хел тарбузои ширин ба мазза ба бозор бароварда ба харидорон пешниҳод мекунем. Мо шукрона мекунем ки замин об мисол мо ба таъмин карда шудагӣ ягон камбудӣ надорад, ай ғизоҳо ҳамаш дастрас шуд. дар ин қитъаи замин хоҷагидорон бори аввал аст ки тарбуз кишт намуданд ва аз фаровонии ҳосил хушнуд гашта бо истифода аз имкониятҳои фароҳам гардида ният доранд ки майдони кишти ин навъи маҳсулотро бештар намоянд. имрӯз дар ҳудуди ҷамоати Мирзо Турсунзода зиёда аз 760 хоҷагии деҳқонӣ ва 2 хоҷагии деҳқонии ҷамъиятӣ фаъолият намуда истоданд. айна имрӯз мо дар заминҳои хоҷагии деҳқонии 20-солагии Истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем. ҳосили ҷамъоварии тарбуз идома дорад. харидорон аз шаҳру ноҳияҳои гирду атроф омада тарбузе ки имрӯз деҳқон ҷамъоварӣ кард бо нархи арзон харидорӣ намуда бозори маҳаллиро аз тарбуз ва ҳам бо нархи арзон пур карда истодаанд. умуман дар ҳудуди ҷамоати Мирзо Турсунзода хоб зиёда аз 60 гектар зироатҳои полезӣ киш карда шудааст. аз ин қабил тарбуз, помидор ва бодирин ки имрӯз ҷамъоварии он бо суръат идома дорад. истифодаи самараноку оқилонаи обу замин ва риояи қоидаҳои агротехникӣ барои фаровонҳосил гардидани заминҳои корам заминаи мусоид фароҳам меорад. аз ин рӯ хоҷагидорони шаҳри Ҳисор дар ҳамкорӣ бо олимони соҳаи кишоварзӣ ва гузаронидани таҷрибаҳои илмӣ баҳри афзун гардидани ҳосилнокии заминҳои корами обӣ камари ҳиммат баста ҷиҳати саҳмгузорӣ намудан дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат ва фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ дар бозорҳои дохилӣ пайваста тадбирандешӣ менамоянд.